салом бонувон ва духтарони зебо. Чӣ хеле ки шумо гуфтед ки ман инро часпонданашро нишон диҳам. Часпондани кокетка накладнои он қадар мушкилие надорад ва ман ҳозир ба шумо як бор инро мефаҳмонам. Бо диққат нигоҳ кунед ва худатон сарфаҳми корро меравед. Агар бо диққат нигоҳ кунед, мушкилие ҳам нест дар инҷо. барои инро часпондан қадро манхе ду тақсим карда байнашро ёфта утюг мекунем ки маълум шавад куҷо байни ин. Чӣ хеле гуфта будам, гардани мо тайёраш бояд 17 биёяд. Манхе байнро ёфта онро туғри мемонем. Манам хел гардани мо манхе 17 мана 17 туғри мекунеша. ана дарози куртачашам, мана даҳани куртачашам аз они мо бояд 17 биёд. Инҷа мо ҳозир мана 18 омадагия. Дарзи ма ки чуқуртар каста 1 сантиметрш медроям. Ҳаминро ҳозир анхе булавка ё ки дастӣ хоҳед, дастӣ нахоҳед, мо булавкора чинда аз рӯи ман ҳамин рах боз як бор дига медузем. баъд булавкоро гирифта ин қабати дарунро мебурем. боз барои он ки хато нахӯред, манам хел ки вақте мондед менусхаи даҳани куртаро як бор дига кашед. Манам хел барои он ки шумо медонед ки аз ҳамин хат бояд ин тараф наброяд, кокеткато наҷумад. баъд булавкоро чинед ҳам мешавад. ана инро манам хел духтам. Ана бинед духтам. дидед духтагӣ хела балави аз болои ҳамин строчка бо ман хел строчка задам, онро духтам. ана кун инро мебурем ҳозир. ман намун хате ки кашида будем аз дарун фасони куртаро кашида будем бо ҳамин хати мил кашидаатон мебурем. ҳамхе мебурем. инро не фақат анаи материалро фақат мебурем. мана аз тарафи қафо нигоҳ кунед буридам ва байни ҳамин чиро расечка монда. ман қа буридам. акнун инро манам майда карда бо дастӣ майда медузам. ё ин ки клей дошта бошед клей кунед. ман клей намекунам. бароз аз чӣ сабаб клей намекунам? вақте ки папилна тез мешӯем клей кушода мешавад. барои ин қа ман инро бо риштаву сӯзан майда кардам дарун майдача медузам ки намоён нашавад, аз тарафи пеш намоён нашавад. мана майда карда инро духтем. акун дарзмол мекунем. дидед инуш аҳамият натиҳану вайна чӣ намекунад, залал намерасонад. вақте ки аз ин тараф бо дар болош ягон нигина ягон чи медузанд ё мечаспонанд, бо аз пушт мустаҳкамтар мешавад. ан акун чихел ранги ҳарвақта пора мекунам. аму примойро дар як наворам ҳаст. ҳарча болои ҳам монда. ин витичка надорад. Витичка ин фақат витичка манхи пешаки синада дорад. тамом размери 44 мешада ин курта. чени маникен қариб. маникенҳои дагин чӣ харобака анам қадара размер мешава ин. бонувои зебо, мана ба шумо ози ду куртаро пешаку пуштакро болои ҳам монда. мана бинед чӣ хел гузоштам. ранги ҳар вақти на ҳамаи наворҳои манда ҳамин поракунӣ ҳастай. китфро гирифтам. аз инҷо агар ки занаки бузбала бошад ан хати росташ 20 мебиёяд. аз ин 16 мондаму анахе чоркунҷа кашидам. даруни чоркунҷада кулулаҳа кашидем. баъд аз он витичкаи зани пеши синае ко ҳавая кардам. инро аз инҷо чен мекунед то нуги сина чандаю бари сина чанд монда ҳамиро витичка мекунед. баъде ки духте утюг кардед баъд дар болои пуштак монеду гарданро буроед меркоша гиред. меркош ранги ҳарвақтаина таги каш чанд обхват груди чанд. баъд амхе камтар миёнашро медороеду мебуред. инояшро бо дар наворҳои гузашта тамошо кунед. поракуниш ҳастааст. ба ҳаматон барори кор.